ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азия, хуш омадем ба канали мо. имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи дӯстӣ тарафи миравой ҳамҷа хонаи фурӯшиҳои бародаро беҳад бо шароити хуб, удобняи ҳама тарафа, сари раҳ, центр дар наздикаи мана об проблема нест, бо дурини хонаам об рафтагия барои агарот дигар ҳама чи мақсади гап шароитош 100% бародаро дар давоми видео ҳамаи маълумотошро метем. анаи забор ҳоли дохили ҳамин хонаи мана забори баланд чотки кардаги шароитош беҳад зурайози бо чашми хутон мебинен якҷояги видео карда ҳамаша тамошо мекунем бародаро. маълумотоша бигирен, ҳамаи маълумотоша баъдан харидори аниқ шуда занг мезанед. беҳад ҷои хубаи мана чӣ хеле гуфтем, сари раҳ, қариб ки центри ноҳияи дӯстиай, номи аввалаш ҷиликул. такси, автобус ягон тарафа проблема намешавад. мактаб мегӯем ё ки чӣ чизе ки дар кор боша ҳамин центрда қариба. хулос ози майда дуруни хона даромада ҳавлӣ дигар ҳамаша нишон метем майда. дӯстони азиз мана ай дарвоза медроен. мана ҳавлӣ се дар хона қати калидору баня ҳоҷатхона ҳамаш қати шароитош полни шароитои городской, яъне шаҳрӣ кадагиай ҳама чизша 100% карда. ана ҳавлӣ стяжка тоза озода мана исо боғу агарот. ана иҷа ошхонашам оз нишон метем полни ваям городской кардагиай мана. анами территорияи ҳавлӣ усунош полни заборай. забор ҳама тарафаш ай соҳиби хона бародаро, ягон ҳамсоё қати якҷоя не тақсим не, ҳамаш 100% мана усунош забори тунукагӣ ҳамагӣ масоҳаташ 15 сотиқа қати ҷои хона ҳамаш якҷоя 15 сотиқи тоза. нашоти ҳуҷҷаташ ягон мушкилӣ нест, 100% сертификат дорад. дигар чӣ чизе ки ҳуҷҷати лозим боша ҳамаш ҳастай бародаро. бо переоформитшам касе харидорӣ кард, переоформитшам ҳисоби худаш карда метавонад шумода, ягон мушкилӣ намешавад нашоти вай. навбошам аввал хонаро нишон метем, баъд ошхонаро ҳамаша якта ба якта ва шуморо нишон метем. дӯстони азиз чӣ хеле гуфтем, ягон мушкилӣ надорад, зимистон тобистон ҳаст. иҷа мана баняву ҳоҷатхона майда ай лестница меброем, дуруни хонара мебинем. дӯстони азиз мана дуруни хона медорем. пешай даромадан дарора як бор аҳамият диҳем. дӯстони азиз дарои иқауқа даро нест, дарои ҳамаш 100%, дарои шоҳона ду таваққа. бисмиллаҳи раҳмони раҳим карда мо майда дуруни хонаро сар мекунем. дӯстони азиз мана дуруни хона якамам хел медроен, калидора телевизор ҳамҷа ба ҳузур шишта ҷои чойхӯраку ҷои шиштан мана тирезаи тараф дар ай ҳама тараф филусаш бародаро. хонара гуфт ба ҳамаи чизи чолаш ҳам хел метия, чӣ гилема, чӣ парда, чӣ чизе ки дар инҷа дидестен ҳамаш мемона бародаро. ҳамаи чизи чолаш қати мана исмошам хел вай кадагиай, даҳлез кадагиай иҷара баландтар. машалла мана вайош. ана якум хонаи хела калон. светош ай автомат куштагӣ будай дӯстони азиз. кондисионер дора хона, люстрои мана қимат задагӣ, парда, тареза ай тарафи вай мешава, автошинак, полош полни стяжка кардагӣ, ламинат задагӣ бародаро, стяжкаи холӣ нест, ламинат задагӣ, ремонт кардагӣ ба ҳузурам хел сраза меен зиндагида тайёр айда, ягон ремонт пемонт ягон чӣ намекунем, ҳама чизи чолаш 100% тайёр мана бародаро. паталокай анаи ваёш вентиляция полни ҳамашта мондагӣ, ламинат. ана акнун майда дуюм хона медроем дӯстони азиз. анаи дуюм хона. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. мана ин хонашам бародаро, хонаи дастаточно калон, ишам хеле люстрои 100% задагӣ, даро гуфтам терезаи пластикӣ плюс решетка задагӣ бародаро, подоконник ҳамаш ҳаст. ҳамин чӣ чизе ки дар инҷа мебинед ҳамаш дохили нархта меравад дӯстони азиз. чӣ парда боша, чӣ гилем боша, ламинат, ҳама чизаш хулас. ай дуюм хона буд дӯстони азиз. ин бори шуантар мана ҳамаи хонавода яктаи дутаи вентилясиони задагиай. шароитоша беҳад хуб кардагиай.
خب анакнун мо мерем ошхонаша нишон медиҳем. дӯстони азиз, я бори дига мана дарошам аҳамият диҳем. дарои байни ҳуҷрагира мана 100% хубша мондагия. ҳама ҷош мана вентилятсиони задагӣ ягон хеле пармар намегира. дӯстони азиз, мана дарвоза медорем. исо хона, исо мана алохона. ҳозир дуруншам шурӯъ карда нишон медиҳем. мана дар кардагӣ полни маҳкам мешавад, ягон чӣ намедроя 100%. ҳозир даруноша нишон медиҳем. хоб анаи алохона дӯстони азиз, мана хоб дудуш боло меравад 100% шароит кардагӣ. хоб иҷа барои ду дегҷо наи ҷои алокуниш, наиҷа тандури бародор, тандур барои нонпазӣ. хоб шароиташ 100% яко зимистона шайда беималол дурунда пухтупаз карда мегирем. хоб тӯк-пӯк овардагӣ, монтаж, свет ҳамаш ҳаст бародаро. тавш стяжка кардагиай. ҳозир бо далши нишон медиҳем. потолокҳои тунукагӣ. ана иҷа бародаро ошхона будааст бо тамоми шароиташ. мутаассифона калитш набудааст иҷара. калитш дасти соҳибиш мондагиай. мана дурунаш полни. хоб ишам хеле ламинат задагӣ беималол иҷадам шишта ҷои мисол зиндагӣ карда мешавад. иҷа алохона, иҷа шаку ошхона. мебел пебел газ паз монда амиҷам бо метавонем вай карда. полни нашоти монтажаш ҳама чизаш кардагиай мақсад. хоб шароитоша диден ҳамаша иншоалло ки беҳтарин шароитай. ҳама чизоша чизои хуб барои хидшон кардагӣ будааст. ако сум лозим шидагия фурӯхтеста. мана участкаша як бори дига хушрӯъ фаҳмонем. ина забори севин блок поёнаш забор рафтагӣ то баян забори тунукагира. исмашам хел забори баланд кардагӣ. исо анорбоғай, исонаш шафтолубоғ. хоб ана иҷа бо шароити хуб кардагӣ будааст барои трактор гузаштан бародаро. ина снимат мешавад. сиёмния мегиранд. трактор раст мегзара. меравад корша карда буромада меравад. хоб ай поён заҳбур гузаштагиа бародаро нашоти чел бигӯем шароит қулаи зиндагӣ ягон проблема намешавад. поёновай чизе ки вай бошад 100% ҳама тарафа исо хай гуфта будем. ҳоҷатхонаву бания. хоб нарх навош бародаро бо ҳамаи чизи чораш 555 000 сомон будааст. бо муомила дора бародаро камтарак. рақамҳо дар рӯи экран мешавад. муроҷиат мекунед. телефон, ватсап алоқа баромада мегиред. иншоалло ки беҳтарин хона мана ҳама тарафа хушрӯ тамошо кунед. иҷара рост меяд зиндагӣ мекунем бародаро. ягон хеле расходу ягон ҷоша туғрӣ карда ягон кор надора хона. рост меяд зиндагӣ мекунем. ҳама чизаш тайёрай. хонарам гуфтан ёд буромада. хонара 3 сол шудагия духтагиша. ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. ҳозир аштама меем рост зиндагӣ мекунем. ҳама чизаш тайёр. хоб дӯстони азиз, мана хафои хонарам аҳамият диҳем. заборда часпидагӣ нест. алоҳида ай мақсад мана. хоб нашоти овушам хушуб вай придумут кардагиай. таи стяжка хати труба меояд мана ҳамхел. хоб беималол буромада мерава. исо тарафи агарод меояд. ҳозир дӯстони азиз даруни вайша нишон медиҳем. банияша. хоб анаи даруни банияша вай кардагӣ. хоб шкатурка карда тайёр карда мондагӣ мана исонаш тақсим карда мондагӣ. хитон чихеле ки хитонда маъқул боша тайёр карда мегирем. исонашада ҷода термикс мечаспонем, ҷода чихел мешавад, кафел мешавад, чӣ чизе ки мешавад ана ҳамҷода хитон мекунем. мақсад шкатурка карда тайёр карда монтажош кардагиай. полни ток-пок омадагӣ, розетка, выключатель ҳамаш омадагиай. ана иҷа ҳоҷатхона дӯстони азиз. иҷашам шароитоша нишон медиҳем. тайёрайда мақсад краска вай шкатуру дигар полни ҳама чизаш кардагӣ тайёр. ҳама тарафа 100% меоед сразу зиндагиро сар мекунед. исонаш ма чихеле гуфтем дастаточно хонаи вай участкаи калонай. дӯстони азиз, мана аз тарафи поёни ҳамин агарод омадем. мана боғ чихеле гуфтем анорбоғ, анори пешпазак, исонаш шафтолои пешпазак. бо иҷа дарахтҳо полни дохили ҳамин замин меравад. иҷа бо метавонем ки ҷои оғӯл яъне молхона сохта мешавад. 100% ҷо ҳаст. аз хона дуртар мешавад.
100% мешавад нашоти молхона. Мана намхел агротуш ҳозир исо забор мерава. Мана иҷа бо якта калиткаи майда дора. Озир нишон метем берунша. Мана иҷа ҷои поино мерафтагӣ. об бе проблема биромада меравад аз замин. исонаш намхел заҳбур мана. дӯстон азиз, мана ай тарафи беруни забор иҷа хеле ҷо аст. Тақрибан 2.5-3 метр ҷо аст. иҷа бо метавонед лави заҳбур дар полни дарахт бизанед. иҷадам бо чӣ чизе ки хуб агар истифода бурдатонед беҳад ҷойҳои хубе бардорад. Метавонед упарашам ҷои кушода иҷаштам хеле ҷо ҳаст ҳолиам то заҳбура вай кардагӣ нест. забор қафодам бемалол як боғча карда мешавад. хона дар ноҳияи Дӯстӣ, номи аввала Ҷиликӯл, тарафи Мировой. Касе гири барака ёбад. Дӯстон азиз, ҳамада барори кор саломат бошед.